ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Топови ҷангори вазни сабук UFC Дэн Хукер боварӣ дорад ки баъди муҳориба бо Ҷейсон Гейҷи ӯро аз октагон ба беморхона мебаранд. Биёед суханҳои Хукерро гӯш мекунем. ман хуб мефаҳмам, 100% медонам ки ин муҳориба чӣ гуна ба анҷом мерасад. Фарқ надорад ки довар дасти маро мебардорад ё дасти ӯро. Дар натиҷа маро аз октагон ба аробачаи тиббӣ дар мошини ёрии таъҷилӣ ба беморхона мебаранд. Ман аллакай ин чизро қабул кардам ки баъди муҳориба дар беморхона меафтам ва ман барои ин чиз тайёрам. Ин чиз маро қавитар мекунад ва агар ки ӯ ба монанди ман барои тоохир рафтан тайёр набошад, пас барои ӯ ин шаби вазнин мешавад, гуфтааст Хукер. Хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Дэн Хукер ва Ҷейсон Гейҷи аллакай рӯзи 9 март дар турнири UFC 313 баргузор мегардад ва дуюм муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. Ана муҳорибаи асосии турнир бошад муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним вазнин байни Алекс Перейра ва Магомед Анкалаев мешавад. Дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. Ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран. ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Дӯстон, аллакай шаби 22 ба 23 феврал турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ки муҳорибаи асосии ин турнир байни чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Генри Сехудо ва топови ҷангори вазни 61 кг UFC Сонг Ядонг мешавад. Чӣ гуна ки аз наворҳои гузаштаи мо медонед, варзигари тоҷик Муин Ғафуров баъди охирон ғалабааш ба Генри Сехудо визов дода буд ва Муин ин муҳорибаро бо диққат тамошо мекунад. Ҳозир бошад дӯстон, мо ба шумо каме маълумот оиди Генри Сехудо медиҳем ки шояд бисёриҳо ин чизро намедонистанд. Генри Сехудо чемпиони вазни 57 кг UFC буд ва соли 2019 ӯ ба вазни 61 кг баромад ва Марлон Мораесро шикаст дода соҳиби камарбанди вазни 61 кг UFC шуд. ҳамин гуна Генри Сехудо дар ду вазни UFC дар вазни 57 ва 61 кг чемпион шуд. Баъдан Сехудо ҳар дуи камарбандҳои худро озод карда карьераи худро ба анҷом расонид, лекин баъди якчанд муддат ӯ боз ба муҳорибаҳо баргашт. Баъди бозгашт ӯ ду муҳориба гузаронид ва дар ҳар дуи ин муҳорибаҳо шикаст хӯрд. Муҳориба зидди Алҷамен Стерлинг ва муҳориба зидди Мераб Дувалишвили. Акнун шаби 22 ба 23 феврал ӯро муҳориба зидди Сонг Ядонг интизор аст ва чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, Муин ин муҳорибаро бо диққат тамошо мекунад, чунки ӯ ҳадаф дорад ки бо Сехудо муҳориба гузаронад. шаби гузашта дастаи Ислам Махачев, менеҷери ӯ Ризван Магомедов ва мураббии ӯ Хавьер Мендес оиди муҳорибаи Ислам ва Илия фикрҳои худро баён карданд ва биёед суханҳои онҳоро гӯш мекунем. Илия Топурия бояд ки барои номзади довталаби асосӣ зидди Дастин Пория ё ин ки Чарлз Оливера ҷангад ва исбот кунад ки ӯ ҷангори вазни сабук аст. Мо маҷбур нестем ки боз як ҷангори вазни ним сабукро шикаст диҳем. Ба мо муҳорибаҳои калон дар кор аст ки барои ҳама маъно дошта бошад. Мо аллакай ба чемпиони вазни ним сабук шанс додем ки ӯ чандин солҳо чемпиони вазни ним сабук буд, гуфтааст Ризван Магомедов. Ба Ислам 2 моҳ дар кор аст барои омодагӣ зидди кадом ҷангваре ки набошад. Барои ӯ фарқ надорад ки зидди кӣ бояд ҷангид. ӯ барои муҳориба зидди Илия не намегӯяд. Агар ки ба ӯ ин муҳорибаро пешниҳод кунанд, пас Ислам қабул мекунад. ӯ ҳамин гуна инсон аст, ҷангвари ҳақиқӣ. ӯ чемпион ва рақами 1 бесабаб нест. Мо набояд ҷангҳое ки онҳо ба мо пешниҳод мекунанд рад кунем, гуфтааст Мендес. Дӯстон, ба фикри худи шумо Топурия арзанда ҳаст ки бо Махачев муҳориба гузаронад ё ин ки ӯ бояд зидди топови ҷангварони вазни сабук муҳориба гузаронад ва баъд бо Ислам муҳориба гузаронад. Фикрҳои худро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.